Салом духтара, созай назайн саломати хубай тамошобинони азиз, як нуқтаи савдора ҳозима шумода тавсия метим. Аксия рафтестай дар анамин техника. Мисол чиза харидорӣ мекунанд, бо туҳфа доштаи беҳад нархҳои хуб кати пешниҳод шудагай, бо инчунин соҳиби туҳфа мегардед. Бозори Корвон, тарафи Тилло бозор, дуюм дарвоза подвал. Мана марамат дуюм дарвоза подвалаш 12 магазин мешавад. Ма рақамашона мемонам, яки суруғара наёфтен, бинависен бо шумода мефаҳмонанд ё занг занен мефаҳмонанд тона. Духтарако доставка доранд. Марамат касе да доставка дар кор нависен, доставкатон мекунанд. Ай стиралко сар мекунем, нигоҳ кунен стиралниҳои фасон доранд. Диден аҷоиб хушрӯ 8 килограмма 3999 сомонай. Агар 8 килогара харени нархда шумо бо пилисос падарка мегирен. Пилисосои не хеле калон. Диден беҳад иқдоми хуб рафтестай. Ина намудош ҳам ҳами хел духтаро ира вақте харидорӣ мекунани стиралкара шумо соҳиби телевизор мешавен. Телевизор туҳфа мешавадтона. Нигоҳ кунед нархҳошона нархҳои беҳтарин. Иҷада на танҳо мисол стирални машина, балки телевизорҳои хушрӯ доранд. Ана баъдан бо дигар техникаҳоям ҳастай. Биненда ман ай телевизора диден хушрӯ гиша. Аҷоиб хушрӯ 4 та падарака доштай. 3499 сомонда харидорӣ мекунани телевизора. Диагоналаш 55 ая. 4 та дига падарка мегирен. Марамат падаркоша бо метавонанд хичона персент мефаҳмонанд тона ки чӣ туҳфа дода мешавад ҳангоми хариди анами телевизор. Мана бинен духтаро ина намудошам ҳастай. Чӣ размери телевизоре ки дар корай дар ин нуқтаи савдо бо нархи дастрас метавонанд пайдо кунен. Ана баъдан телевизорҳои 46 духтарако мана 1599 сомонай. Диден аҷоиб хушрӯ супер цена рафтестай. Иҷада чанд намудош ҳастай. Диден мана бо аксия дар пилисосо ҳастай. тамошобино нигоҳ кунен. Иям амқи арзон кардан 999 сомон. Духовка касе ки духовка пирсиданӣ буд, ина одилои хушрӯ доранд, нана ин моделҳои нав доранд. Чӣ намудеш дар корай ҳаст нависен, бо нархҳора мефаҳмонанд тона. мана бинен чӣ хушрӯ. ҳамаи чишона арзон кардаган. Тифалам ҳамчунин. ҳама намуд тифал доранд. ин хеле паривои утико доранд. миксер доранд. диден ин намуд утико ҳастай. газ плита. чизе ки дар корай мана дар ин нуқтаи савдо бо нархи дастрас шумо метавонед харидорӣ кунед. ина намудо ҳаст. ёрам бисёр мепирсанд. ино чанд сомон? шобиноида бинен 2500 сомонай 3 таи дига падарка дора. марамат бо бинависен мефаҳмонанд тона ки чӣ туҳфа дода мешава. инчунин ҳами полавтоматора бисёр мепирсанд нарху навоша. дар ин нуқтаи савдо ҳастай. ай чанд сум сар мешава? ай 1400 сомон вайша расискиш. диден хитоиш аз 1400 сомон сар мешидай. марамат 8 килогаш. биёен ай пеш бо бинен. инаи 13 килогаш калониш чанд сумай? 1900 сомон. диден 13 килояй хушрӯ неким. мана марамат гарантия доранд на техникотон. ҳамаш кафолати 3 сола доранд. тамошобино биёен бо ай пеш як маротиба биненда. ина бо плита бисёр мепирсед. на печка плита ҳама намудош ҳаста. ё чанд сомон? 160 180 сомон. инаи 3000 аксия шидай. диден холодильник 2600 сомон шидагай. ям туҳфа дора? бо туҳфа дора духтаро. марамат инаи намуд ваёям ҳастай печкоям. ёям хушрӯ. ина новинка. чанд намудош ҳаст духтаро. нарх навоша бо метавонен ҷудогона хичона персент ҳамаша мефаҳмонанд. инаи ваёям ҳастая. термиксоям ҳастай. термиксай 50 литра то 100 литрара ҳастай. диден духтарако баъд холодильник бисёр мепирсед. ина марамат холодильникошона бинен чӣ бисёрай. ҳамаи иёра бо шумо ҳам бо нархи арзон харидорӣ мекунен, ҳам соҳиби туҳфа мегарден. тамошобино ҳатман биёен. омада наметонед бинависен. нарх навоша метавонен аз хичон мустақилона персент. чӣ намуд печкае дар корай доранд. диден ина хе печкоям ҳастай. марамат нависеншона бо хичон кати ҳам суҳбат шавем.